духтарчаму ҳами 1 сол шид, 1 сол зиёд шид ҳами касал. мо хай ҳами қаличени кардем, чӣ кардем нашид. ҳозир бо ҳаму мисол ҳаму хурушош бо салшидагиам бо ғамаш метиҳанд. мақсад маблағе надорем ки ҳамира ягон со бурда лечени каанда кор. ҳанамира мо хоҳиш ва илтимос мекунем ки хай кадомҳое ки мақсад шароит дошта бошанд, дасти кӯмак дошта бошанд, кӯмак кунанд. خواهش از شما میکنم که یاردم کنه بارا که فرزند ما مشکلی آزاد شود. دکترها چی گفتن؟ گفتن نمیشود اینجا یگان جا ببرش. ما نداریم هم تر شرایطی که برای فرزند مطابقت کنیم. мақсаде ки мо дар хона ҳамроҳи падару модари оиламашон суҳбат накардан мақсади асосӣ буд ки гапи хуб набуд, барое ки ин гапҳои мо дар инҷа мегӯем, ин гапҳо ба хотире буд ки оилаи меҳрубони мо нашнава ҳамин гапҳои сахта. огоҳ нест, ҳамин оилаи меҳрубони ма огоҳ нест. 10 рошид ай русия омадан занг задан ки биё ки оила ҳолаташ бад ай. баъдан пеш як профессор бурдем, Саидов Ёр ном гуфтани профессор, баъд вай дид гуфт ки бачаҷон ин беморӣ каси валчанка ном дорад. Як дона таблеткаш 570 сомони, як дона таблеткаш ки бояд ҳамин одам бихӯра, ҳамун дарунша ҷазир накунад. барои чанд рӯз? барои 30 шабона рӯз 570 сомон як донаш ки ин курс ин ҳама рӯза бояд бихӯра. 1 соли 6 моҳ, 1 соли 7 моҳ шид ки ҳамин оилаи меҳрубони ман касал аст. ман барои хотир ҳамин кӯшишҳоро кардам, барои дӯсташ медорам. намехоҳам ки ҳамин оилаи ман худаш биравау азоб ранҷа дар хонаи модару падараш бикашад. оила ман мебинам ба худо қасам механам дар пешимаш, як 10 метр ус мемонам, гирья мекунам, зор гирья мекунам ки оилаи ман рӯз то рӯз ҳолаташ бад шидааст, ман айдастам ягон кор наомадааст. духтуро кадом кишварро гуфтанд ки мумкине тавба чизан? рости духтуро гуфтанд ки тарафи Эрон ревматолог, системаи оилаи ман ревматолог аст. ҳамин ревматолог тарафи Эрону Россия ва оилаи меҳрубони ман худаш падару модараш камбағал аст. мисол хонаву ягон чие надора, ягон чизе ки моликияти бойгарие ки дошта боша ки ягон мошин ягон чиз дошта боша ки шояд бифурӯша чӣ кунад. во дар таълими ҳамин во 5 фарзанд дига дора ки мақсад аз пай даводави ҳамун фарзандои дигараш аст. не ки ҳамин рӯз охирон кӯшиши ман ҳамин буд ки ҳамин видеоро кунам, обращение кунам, дар дили ман дигар намона ҳамин видео. одамои хайрхоҳи кадимӣ мекунанд. худованд дар рамазони моҳи шариф муборак гузаштагонша тариқи раҳмат шоистаи ҷаннат кунава, ҳамавақт дар тори сари фарзандошон бошанд. ягон бародарое ки ягон шароит дошта бошанд, ҳадди ақал 1 сомонам дошта бошанд, барои ҳамин оилаи меҳрубони ман кӯмак кунед. фақат барои ҳамин ҳар чӣ ки ҷамъ мешавад, фақат барои оилаи меҳрубонон. тамом. имина моҳи рамазон мо ҳамин кора кардистем. ин маънои рамазонӣ надорад. маънои мо ин ки ҳамин одам охирон рӯз аст ки ҳамин дигар ман натонистам, мақсад моҳша ман вибр накардам, моҳша саломатиш вибр кард. фикр мекунем ки ҳоҷат ба гап нест. фақат мақсад асосӣ ҳамин аст ки мо якҷоя шем, як коре карда битонем то ин ки файздорро кӯмак кунем, оилаша ба як кишваре бара, ба як ҷое бара ва чанд маблағе ки ҷамъ шава мо тавониста бошем бо ҳамон маблағ ҳамин корро ба анҷом барасонем. боқӣ саломат бошед. худоҳофиз. интизори хайри шумо ҳастем. саломат бошед.